ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имрӯза мо якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. имрӯз 26 июни соли 2024 1000 рубл 119 сомону 50 дирам дар бонки схата. имрӯза видеонавор ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Chevrolet Lacetti ҳастай, Opel Astra ҳастай дар кузуфи хэтчбек, кузуфи караван универсал, Opel Astra G ҳастай, Mercedes ҳастай, Benz кузуфи 124, Hyundai Avante, Nissan Maxima ҳастай, Toyota Axio дорем, Vaz 2115 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай ва дигар маркаи мошина баҳри шумо. Бо диққат тамошо кунед. برای реклама حتما مراجعه کنید بچه‌ها. زمین، ماشین، خونه، چیزی باشه رکلامش فروش میگذاریم. به خاطر پیشرفت کانال سعودو تیوی نوار در لایک را بزنید، در کانال ما حتما سابسکرایب کنید، نوار سر میکنیم دوستان. برادر عزیز، آهن میخریم کیلوش 2 سوم و 50 درهم تا 3 سوم. کاروبکا میخریم 1 سوم 30 درهم تا 1 سوم 80 درهم. کاغذ 2.5 تا 4 سوم. кондитсионер 300 تا 600 сум, зил газ 53 تا 12000. кам аз мошини калони майда мехарем, карод мехарем, дар треза мегирем, холодильник 200 تا 700 сум, тунка 1 сум, алюмин 7 сум تا 13 сум, мед 60 сум, салафан 3 تا 4 сум, аккумулятор 1 килош 4 сум. тамоми чизи кӯна боша мехарем бачаҳо. фақат хоҳиш ҳаматон касоне ки 100 кило зиёд дорен дар ин рақамҳои WhatsApp нависен, рафта хидмат мегирем. фақат 100 кило зиёд чизе боша мерем мегирем бачаҳо азиз. муроҷиат кунед, лайкро занед, навора падили сакин бачаҳо азиз. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастай, ки соли баромад 1998 дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён. 48000 сомон нарх, газ, бензин, мотор 1.6, коробкаш механика, номеро транзит, салон тоза, краска тоза. хулас WhatsApp-шон ахираш 144 занг занед. дар ҳолати хуб қарор дорад, без камбудиай, сарапина надора, балоно 70% утилизация кардагай, ай учет бировардагай, транзитай. хулас тайёрай, ҳалиш намешава, толка ба сум ба нархи 48000 сомонӣ савдо карда мешавад. дӯстон, тамошобинони гиромӣ, навор дар лайкҳоро ҳатман бизанед ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ. мошиное ки мақсад реклама мекунем, бо диққат маълумотро гӯш кунед, кадомеш маъқулай, рақамошонро занг бизанед, рафта харидориш кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай, ки дар кузуфи караван универсални. бачаҳо бо диққат тамошо кунед. соли баромад 1995 дар шаҳри Душанбе. 22000 сомониш меган, 95 сол 22000 сомонӣ. ин хел нарх камай дӯстон. бензини газай, моториш 1.6, коробкаш механика, салон лата. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. хулас фавран бояд савдо карда шавад. дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. ана ҳамин ҳолат, масъалаи краскаш бад нестай бачако. хуласи гап ки рақамҳои дастӣ ахираш 67 метонен занг бизанен, боз маслиҳат карда мошинчаро бигирен. наворо маъқул бошад, дар комментария рақами 5 бимонен. фикр мекунам ки ҳастаи нафарое ки моро конкрет дастгирӣ мекунанд. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай, ки дар кузуфи хэтчбек. ҳастаи нафарое ки моро ба хотири хэтчбек тамошо мекунанд. соли баромад 91, шаҳри Кулуб. 16500 сомон нархаш, газ, бензин, моториш 1.6, коробкаш механика, краскаи сафед, дисковый фасон. нархи ахирон мега, мақсад ахирон нарх шаyd дига арзон намешава. 16500 сомонӣ. ҳолати мошин хубай, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига дора, аккумулятори пачка, газ плюс бензин плюс 4 балони нав дӯстон. як дар, яъне ки электропакет, ҳамаш даро қувват кардагӣ, муомилаи хуб мекунанд. ҳозирашта 16500 сомонӣ меган. хуласи гап ки дига арзон намешава. худотон бо маълумоти пураша занг зада бигиринша.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мерседес астаки кузов 124 бачо азиз, соли баромад 1990, шаҳри Душанбе, 31000 сомонӣ нархш. Бензини газ, моторш д, механика. ватсапшон 814 занг бизанен, маслиҳат карда бигиренша, муомила кунен. мошин зур, ягон расход надора мега. харидори аниқ бошӣ занг биза, муомила мекунем. ҳуҷҷатҳо то ноябра ҳастай. срочна мошин дар пеши сизо, кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Душанбе қарор дорад, яъне ки поёни бозори Меҳригонда хулас қарор доштад. муомилаи хуб кунем бачаҳо, маъқул боша, зангаватка чахчах карда бигиреша. аз мо як рекламаи мошино, аз шумо як дастгирии аҷоибот шава. бовар кунед, гарани хирсан мешем да. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ласети Chevrolet дӯстон, тамошо кунед, краскаи сафед, номери транзит, 2008 соли баромад, шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, 35000 сомонӣ боз савдо мешавад. бензин газ, краскаи сафед, дискои фасон, салон тоза лата. газ бензин, моторш 1.6, коробкаш механика. ласети Chevrolet Корея мега документи солона утилизация дора. плюс гази евро 4 бензин бо алиша мешава ягон мошини қимат болош сум метр мега. мисоли гап, ягон Мерседес соз, Toyota маркош ёк ягон Hyundai, хулас алиша мешава. пешниҳод кунед мошинои қиматтона сумтон метр болои бачаҳо азиз. муомила кунед, мақсад камтар боз савдо мешава. нашоти нархш соли баромад 2008, магнитофон, хулас ин масъалаш созай. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante краскаи сия астаки соли баромад 2009 сол, рақамҳои 4 та 5, рақамҳои мошин дар Душанбе қарор дорад. моторш 1.6, коробкаш автомат. ватсапшон рақамҳои ами 4 та д, 78000 сомон нарх, шаҳри Душанбе. моторш 1.6, коробкаш созай автомат, мотор, коробка ходовой соз, гарантияш қатъӣ меган. нарӯшка камтар мелоч кор дора. краска тонировкаша нав, мақсад кулли 1 моҳ нашидай каданда мега. 1 сола ҳуҷҷат, муомилаи хуб хулас мекуне меган. толка бензини холӣ, газ умуман задагӣ нестад дӯстон. занг за чахчах кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аста ки соли баромад 1995. бачакое ки Nexi хоҳиш карден, хулас ҳамиша ёфтем ҳами 12500 ака буд. агбо Nexi қиматтар буд, фикр мекунам ки аммо қиматиш ака Nexi ба нархи қимат оха намеарзада, чунки ино ҳами қан ҳами 12 то 15000. бензин газ, моторш 1.6, коробкаш механика. ҳамин мошинча ин ҳами краскаи сия, солиш 95, Душанбеда 12500 бо муомила дорад. ина масъалаи моторш. рақамҳои соҳиби Nexi 901 да занг занед. мега мошин нахаду, мотор зверай, раднои краска, задагӣ пусидагӣ надора, германский варид надора. хулас боз муомила мешавад. агар аз номи канали Саудо ТВ занг занед, яки камтар бо чахчаха мешавад иншоалло бачаҳо азиз. лайкора назабошен, ҳатман бизанен. ба хотири шумо пешрафт мекунем иншоалло. ад души фақат дастгирша хирсан мешим. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Axio. бачакое ки Axio хоҳиш карден, фикр накунен ки мо ба назар намегирем. тамошо кунен. дар Душанбе соли баромад 2008, 87000 сомонӣ ана ҳамин мошинча. бензини холӣ, моторш 1.5, автоматай, муомила дора. ватсапшон рақамҳои 900 мотор плюс коробка 100% мега. балоно 4 балон плюси диско қатъи пачка, кондитсионер яхча, климат контрол, кузов ва салон шумализатсия мега. магнитофони оригинали Axio, задни камера, яъне ки боз балони запасной, муомилаи хуб дора. дарони мошин беҳад тозай, сади накунен.
аксио бо дигай 2008 87000 сум бо савдои хубам мешавад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. вазн 2115 сайки мордои фасонаш. инами ҳолат 2003 соли баромади 2115 дар шаҳри душанбе нахаду 26000 сомонӣ. ҳамин мошин рости дар авлошка видео мондагиай ака ҳамин мошина мондавди мақсад 26000 савдо дорад. номери транзит, краска тоза, газ плюс бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика. ватсапшон рақами 301 ахираш. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола танировка 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка ходовой 100%. 26000 сомонӣ. камтар фикр мекунам қимата не ки краска ра бин тоза 1 сола танировка 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка ходовой 100%. сентр замок задагӣ надорад. варид надорад. магнитофон, созай, калонко оригинал. хулас абагреб сидани маълумоти пур аз. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima сайки Maxima Nissan соли баромад 1996 дар душанбе 27000 сум мега бо савдои хуба мешавад. бачакое ки Maxima хоҳиш кардем нигоҳ кунед. салон тоза, латтагӣ ҳам бошад тоза кай, краска тоза, камтар масъалаи краскаш аям пеш хушои пеша поёнаш. хулас краска талаб дӯстон азиз. бензини холӣ, мотораш ду, коробкаш механика. состояние мошин соз нигоҳ кунед кадом ҷош краска талаб. ассалому алайкум мардуми Maxima хар мега ҳолати хуб дар Maxima савдо дар назди мошин дар душанбе 27 мегем алишам мешава. масъалаи алиши вариантои худтона пешниҳод кунед. хулас гап дӯстон маъқул боша ага алишам мекунанд. пешниҳод кунед. Nexi дорен, Toyota дорен, Hyundai дорен, кадом марка боша яъне ки пешниҳоди алиша кунед мумкин ки маъқул боша мекунам бача азиз. ака кредит мета намета 1% ша. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B, ира бечка меган, ира дути меган, Vectra B меган. хулас ана ҳамин мошин соли баромад 1999 дар кузофи самбақа хечибек. душанбе дар қарор дора 52000 меган бо савдои хубам мекунанд. дӯстон занг занед. хулас мотораш 1.6, коробкаш механика, газ плюс бензин. рақамои WhatsApp 989 да занг мезанед. мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. биёен айпеш бинен. чизара айпеш бини хайбо дигай. номери транзит, краска тоза кай, ҳолати хуби техникӣ. срош на бисёр арзон намешавад. камтар муомила дора оне ки бисёри бад неда. хулас масъалаи утилизатсия кардагӣ ҳастай дора. алиш намешавад беҳуда занг назанен. хулас гап ки 52000 камтарак арзон мешавад. салон тоза, краска тоза, ҳолати хуби техникӣ нахаду. навори Saudo TV бачаҳо тамом шид. яъне ки тамом мешавад ҳозир. ба хотири пешрафти канали мо Saudo TV ҳамин наворда агар бутонем бачаҳо пабраски лайкҳои бепла бизанен, дар канал подписатсия кунен. навори баъдина хонаҳои арзон, замину, квартираҳо яъне ки арзонаша навор мекунем. тамошо кунен. дар комментария ҳатман нависен то чанд сума аз кадом маркаи мошину маъқуле мо ҳаракат мекунем ки пешниҳодтон бикунем навори баъдинара. барои реклама ҳатман муроҷиат кунем бачаҳо. боқӣ дар амони худо. худотон эҳтиёт кунем бачаҳо.